салом алейкум духтаракҳои хушрӯ. Бозан дар мағозаи Зарм қарор дорем. Дуайкаҳои новинка овардем дӯстони азиз бо нархҳои дастрас. Инстаграми мағозаи Зарм духтаракҳо соавтр мондан нархҳо ки ҳар хела ҳанд. Мо дона ба дона гуфта наметавонем. Шумо дар соавтри мо медуроед духтаракҳои хушрӯ. Маълумоти бештар аз хичон мегирем. Нарху наву ҳаст хулоса. Ана ин моделам духтарон қа хушрӯ нигоҳ кунед вишивка ҳай. Аҷоибот малютка аз кӯдакҳои 3 моҳа сар мешад то кӯдакҳои 24 моҳа ҳастай. Ид рангай дӯстони азиз. Бозори Корвон даромадгоҳи 12 мағозаи Зарм дар подвал қарор дорад дӯстони азиз. Аз 3 моҳа то 12 моҳа размер ҳаст. 24 моҳа. 24 моҳа то 2 солара. Ина ё ҳамаш моделои нав духтаро то охири видео тамошо кунем. Моделои нав беҳад бисёр ина бинед духтаро. Бурукакошон киёш майлютка да беҳад хушрӯй тагошда бо рангошай. Баъд ниям омадай зайчик деҳо зайчик да дӯстони азиз ира бинем ка хушрӯ чай. Ин рангош аст дӯстони азиз. Инстаграмшон ҳатман дароен. Касе оптови мехарам ҳам рақамҳои оптовишон мемонам ҳам дигар рақамшон мемонам. Нашоти оптови да описания номер ҳастай ӯда нависен. Донахар бошен рақамура мондагим хулоса историяшон да бидуре ҳамаш нархош ҳаст. Даҷа нархо ки ҳар хелай барои ҳамун натонистем ки дона ба дона нарх гӯем. Хтаро ира бинен ҳам қадвои качои хушрӯ. Бе ира ин хеле нишон метем дӯстони азиз. Нигоҳ кунед. Ина аҷоибот фасонак бо рангош ҳаст дӯстони азиз. Ҳамаш бори новинка мана бо тагошон да ранг дорад, серинки дорад, фиолетви дорад, розви дорад, сабсафед дорад дӯстони азиз. Бори нав аз 3 моҳа то 12 моҳа размер то 24 моҳа бидо. То 24 моҳа. То 24 моҳа размер доранд духтарако. Даставка хоҳен даставка. История инстаграмшон дурен нарх наво ҳаста духтаро. Ин модела бинен чӣ хушрӯчай. Ай 4-5 рангай то 2 сола кӯдакоя мешавад. Аллакай сезоншона барои садик аҷоибот хушрӯ. Ҳам духтарӣ доранд, ҳам бачагӣ доранд. Даромадгоҳи 12 мағозаи Зарм дар подвал. Я бинем бачагонош духтаро чӣ хушрӯвакай. Аҷоибот пахтагияк турецкий. ҳам оптови доранд, ҳам дона. Дӯстони азиз барои оптови я рақам дар описания мондагим. Дар омада фармоишен оптови харо, яъне ки дар хона савдо мекунем, дар бозор савдо мекунем, берун аз бозор савдо мекунем. Маълумоти бештаро низ аз худи фурӯшанда мегирем. Рақамо 170 ра мондагим дӯстони азиз. Даставка қабул мекунанд дӯстони азиз. Баъд инстаграми Зарм соавтр мондам. Ҳамаям ё нархошон дар ҳамуҷа ҳаст дӯстони азиз. Дар ҷаҳози нархо ки ҳар хела гуфта наметавонем. Дар ҷа чизе ки дидем двойка аз кӯдакҳои 3 моҳа то 24 моҳа. Дӯстони азиз, даҷа турецкий вариант, тройкаҳои хушрӯи бад доранд. Бовар кунед ай саршави бозор то охири бозора мағозаи Зарм нархошон фарқати калон дорад духтарако. Тройкачо беҳади бад хушрӯй дӯстони азиз. Нигоҳ кунед, ё ҳамаш тройка, иам тройка, иам тройка, иам тройка. Ҳам духтарияй, ҳам бачагӣ. Хулоса нарху наво беҳад дастрас, марҳамат. Нашоти даставка дар оптовишон нависен, агар оптови хар бошад, агар дона хар бошад, рақамора мондагим. Инстаграмшон да ҳатман дар омада обуна шавед. Ана борои нав дӯстони азиз, ини боракора нав дуровардан духтаро аввалин шуда ман навор кардам тройкачои беҳади бад хушрӯ. Иёям малюткаи дӯстони азиз аз 2-3 моҳа то 12-24 моҳа размер ҳастай. Ҳама иё дӯстони азиз борои туркиян духтаракиян. Нигоҳ кунед духтараки чӣ қадar хушрӯчай духтаро. Як бор аз пеш нишон диҳам. Остинакаш дарозак, болошам хеле болопӯши, тагаш лёгки начос дорад дӯстони азиз. Пахтагиякан кӯдако да танашонда безарар ягон чи намеброранд. Ин модела бинед духтаро ҳама моделои 2026. Суруға бозори Корвон даромадгоҳи 12 мағозаи Зарм дар подвал қарор дорад дӯстони азиз. Ина остинакошон дарозакай малюткода хулоса марҳамат. Нашоти даставка WhatsApp, Instagram ҳама чион мондагим. Ҳам WhatsApp-и оптовика мондагим, ҳам WhatsApp-и донахарода духтарако мондагим. Instagramшон ҳатман обуна шавед. Ҳар рӯза хачон видеои нав ба нав мепартоянд. Зимистонаи мағозаи Зарм даромад дӯстони азиз. Касе ҳозир мехара арзона, камтар вақт мегузарад қимат мешавад. Либосои зимистонаро ҳама медонад. Тройкачои новинка бо нархои оптови ва дона. Бозори Корвон даромадгоҳи 12 мағозаи Зарм дар подвал қарор дорад дӯстони азиз. Аз кӯдакои 2-3 моҳа то кӯдакои 12 моҳа 24 моҳа размер ҳаст. чуноне ки гуфтем оптовия номерои оптови фурӯш. Оптови фурӯш адели мондагим, номерои дона фурӯш адели мондагим. Оптови дар описания дӯстони азиз метавонед маълумоти бештар аз хачон гиред. Касе ки дар хона савдо мекунад бовар кунед бе расход
бе арендау дигару дигар дар хона савдо мекунад, фоида 1 баробара меёра. Метавонем биёед аз ин мағоза барои ҳамсоя фурӯшак خریداری کنید دوستان عزیز. آپتون و دانه دارند. بازار کاروان در اومدگاهی 12 از طرف چلو بازار مغازه زرم در پدول قرار دارد.